Мухлисони азиз, маълумот се мошини боло ба ҳаст, ки 550 дона билет мондагӣ. Бегаҳ соати 20:00 ҳатман финала тамошо мекунем. Кадом мошини пуло бо ҷекпот айдин бозӣ ба далчи спордани бозӣ гузашта. Бор дига тинҷасет назет. Акҷо мешед? Кони Бодом. Кони Бодом. Ки соҳиб шуд мошина? Ман, писарчам шуда. Саршистона. Саломат бошед. Эгамбердиев Шӯҳрат худтоме? Ин шумо ба ман ин калид. Шахсиятҳои саҳмгузор чӣ гуфтанед? Ҳама бурад, честный бозӣ. Гап нест аст. Салом алейкум. Чӣ кор? Акҷо мешинам? Ашта куҷош? Қишлоқи Ашт. А, қишлоқи Ашт мешан. Мошина ки соҳиб шуд? Ман, писарчам. Саломат бошед, Нормирзоев Тошмирзо, а? Худатон ме? Ин шумо ба ин калиташ. Шахсиятҳои саҳмгузор чӣ гуфтанед? Бозӣ ана халвор тоза будааст, бо ҳамин одамои бозӣ кардагӣ мана бо буранд бозӣ кардам. Омадед, қабул кардида, ин болои капоташ. Гап нест аст. Раҳмат.